ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар инҷо навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯши аст ба доро Opel Astra аст ки соли барои 1998 сола ки бензин газ мекард, ҳар даш кор мекард. авио мотораш як 6 литри 16 клапана. коробкаш автомат ки мошин мекард дар ҳолати хуби беҳтарин қаро дорад. мошин 4та балонаи рамашка, 4та балонаи 80% мотор нав, аккумулятори нав, салон тоза, магнитофон, ине ки ҳамаш мошин мекард дар ҳолати хуби беҳтарин қаро дорад ки мошин ягон камбуди, ягон дард мошин мекард. қариб дасти як одам гаштаги мошин 100% бардорон. хоб мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 38000 сомон, ки боз мекард савдо ва муомила дорад мекард дар назди капоти мошин. ва кадоми шумо агар мехоҳед мошини Astra тоза лозим бошад, маҳрамат рақамошон дар поини видео аст. дар рақамошон WhatsApp пайваст дорад, метавонед ки дига маълумот пураша аз ами рақамҳо гирем. мошинча яъне ки 100% бе ягон камбудӣ, срош намегад сум дар кора, бо нархи арзон мефурӯшанд ва яъне ки муомила бо дорад мекард дар назди капот. ҳуҷҷатҳои мошин бучидагаи мошин мекард дар хонаи 100% ягон расход камбудӣ надорад. маълумот дига маълумот пураша аз рақамҳои поимона гирем, маълумот занг занем. мошини фурӯши навбатӣ аст ба доро Mercedes-Benz C-класс ки сечка соли барои 1997 сола ки мегад сӯзишвориш мегад бензини холияи газа омадагӣ нест. авио мотори 2 литри аст, коробкаш механик аст. мошин мегад дар ҳолати хуби беҳтарин қаро дорад. мошин 4та диска, 4та балонои яъне ки 60% мегад дорад, бо 4та яга балонои зимния мегад дорад. қатишон метия мегад яъне ки 8та балон бошад, 4та яга қатиш падарка. то моҳи январа мега ҳуҷҷат дорад, дар пеши электропакет, салон тоза, радной краска сафед. мошин мега ягон ҷош пӯсидаги задаги, ягон расход надорад. мошин мега бе расход. мошин дӯстони дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 49000 сомон, ки боз мегад муомила ва савдош дар назди капоти мошин 49000 сомон боз савдо дорад ки нашуд наи танировка, яъне ки бучидаги ба назди фақат ҳуҷҷати чизош ҳаст. маълумот хад дига маълумотча аз рақамҳои поён буда гирен. агар шумо хали мошини фурӯшии хона, замин, квартира дошта бошед, барои фурӯхтан бардоред, метавонед ки дар номери имо WhatsApp рой кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда реклама дорем. дар ин номерош ине ки имо WhatsApp дора маълумоттон ази дига маълумотча аз ин гирен. агар шумо дошта бошед хали мошини фурӯшӣ рой кунед, реклама буда албатта мемонем. мошини фурӯши навбатӣ аст ба дором бояд таҳирга аст Opel Astra аст ки соли барои 1998 сола ки сӯзишвориш мегад бензин газ, ҳар даш кор мекард. авио моторош 6 литри простои, коробкаш механикае. мошин мегад дар ҳолати хуби техникаи қаро дорад. мошин 4та диска, 4та балонаи 80%, салон тоза, магнитофон, ҳама чизои радоиша ки мошин мегад нав маслаш алиш карда мегад. мошин мегад умуман такси задаги нест мегад. мошин мегад дар дорони оилавӣ гаштага мегад. мошин мегад беҳади бад кам гаштага мегад, яъне ки тоза ягон расход камбудӣ надорад бародарон. мошин дар ноҳияи шаҳри нав айни ҳол, яъне ки ноҳияи шаҳри нав нархаш 39000 сомон, ки боз мегад арзон ва муомилаи хуб мекунем. вариантҳои алишам ҳаст ба дор ягон мошине ки дар Москва боша мегад, ягон мошинаи соз ки солои нав мегад, яъне ки алиш мекард. ягон мошинаи ягон Hyundai Solaris, ягон мошинаи ягон Camry, ягон намедон Hyundai солои нав боша мегад, болоиш мегад. хайбу маслиҳат мекунем мошин дар Тоҷикистон бардор ин ба мошин дар шаҳри Москва буда алишам мекунам. кадоме ки шумо мехоҳед рақамҳои расмиашон аст, дар рақамошон имо WhatsApp пайваст дорад, маълумот доред ки дар ҳамин рақамошон занг занед, дига маълумотча гиред. фақат одамони мехаридаги ё ки алиш мекардаги дӯстони азиз срочнай дига маълумотча мегирен. аз шумо хоҳиш ки лайктора мондан гиред ва силкаи видеонавори моро дар имо WhatsApp подписа кунед. раҳмат барои дастгириётон. мошини фурӯши навбатӣ аст ба доро ВАЗ 2106 молодёжный аст ки соли барои 1998 сол аст. бензини холия мегад соҳибшон газ дор, авио мотораш як 6 литри простои, коробкаш механика аст ки мошин мегад дар ҳолати хуби техникаи қаро дорад. ҳолати мошин мегад беҳтарина. мошин мегад 1 сол ҳуҷҷат дорад мегад. 4та балонош мегад пачкай
ягон ҷош мега задагии пӯшидагӣ, ягон ҷош калҷалаштаги неста, чашка ҳамаш 100% варид, ягон ҷош надора мега соҳибшон. Радной краска, магнитофон дастай, салонш ҳам нормалия, мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол бародор, нархаш 15000 сомоняки кадоме ки мехарад мегас боз муомила ва савдо ҳам мекунем мега дар назди капоти мошин. ва кадоме шумо агар мошини ВАЗ 2106 агар лозим бошад, маромад рақамошон мондаги аст, метавонед ки дигар маълумот пурраша аз ҳамин рақамошон гирен. шумо агар хали мошинои майда, мошинои калон, боркаш, хона, замин, квартира, мағоза, гов, мол барои реклама кардан дошта бошед баҳадром, метавонед ки маълумотои пурраша қатъи суратҳои оригиналаш дар номери имо ва WhatsApp рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем. мошини фурӯши навбати сайбаҳадорон Opel Astra J сайтага соли барои 6 1999 солаки сӯзишвориш мега бензин газ ҳадр часа кор мекунад. абиё мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механикай, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ҳамаҷош мега 100% камтар мега кор дорад, мега як краскаш мекунем, мега хадавой кадан накора, мега нем хали расход дора баҳадор, мега не ки арзон мефурӯша мега соҳибшон. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 31000 сомоняки боз мекард арзон ва муомила мекунем мега дар назди капоти мошин. мошина мега краска дагон, краскаш мега беҳтар шуда, краскаш мекунем мега хадавой мекунем, мега камбудиё дорад. хай бо дигар маълумот шама мегирем 31000 сомоняки боз мега савдош дар назди капот мекунем, срочно сум дар кура. баробар рақамошо дар поини видео сапардорам, метавонед ки пурра карда дигар маълумотша аз соҳиби Astra J гирем. мошини фурӯши навбати сайбаҳадорон Mercedes-Benz C-Class X-Sechka объёмни соли барои 6 1999 солаки сӯзишвориш мега бензин газ ҳадаш кор мекунад. абъём мотораш 1.8 литр аст, коробкаш механика аст ки мега мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 балони пачка, 4 дискаҳои рамашка, электропакет, салон тоза, магнитофон, радной краска ҳамаш 100% агар мошине ки нашуд на танировка ҳуҷҷат ягон чи гуфтаги нест сайбаҳадорон, хай хотон мегирем бо аз худашон мошин мега беҳад ва тоза, яъне ки ягон ҷош расход камбудиша гуфтаги неста. мошин дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ айни ҳол қарор дорад, нархаш 63000 сомоняки савдо муомилаш дар назди капоти мошин мекунем мега, яъне мошина срочно мега сум дар кора фурӯш намудан бардорам. маромад хай на рақамош аст, мошин яъне ки Mercedes-ои классика ки дигар маълумотша метавонед аз рақамои поёмда гирем. фақат одамони харидор беҳуда занг назан мега соҳибшон, фақат лайка фаромӯш накунед бардорам. селкаи видеонавори моро дар имо васатон падиса кунем. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. мошини фурӯши навбати сайбаҳадорон Opel Astra F ки дар кузуфи хечебек соли барои 6 1999 сол аст сайбаҳадорон, яъне ки мошина мега бензин газ ҳадаш кор мекунад. абъём мотораш 1.6 литри простой аст. коробкаш механикай, мошин мега нахадой дар ҳолати кори қарор дорад. мошин мега 4 балони миёна, дискаҳои худаш, магнитофон, мотораш мега 100%, ҳуҷҷатам мега дорад, не ки нагуфтиан чақа, мошин мега ҳуҷҷатам дорад. муртози мошин нахадой мега ягон чашкош варид надорад. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 13000 сомоняки боз мегад муомилаам дорад дар назди капоти мошин, яъне ки савдо мекунем, фақат одамони харидор бардорам. дӯстои азизам, мошинои арзон аст ки ҳамаша баҳри шумо ҷудо карда пешкаш кардем ки мошинои арзон фақат баҳри шумо ки ҳаваи мо ҷудо карда барои шумо омода карда мепартоем, яъне ки фақат шумо чико кунем, бояд як дуна лайка мондан гиред, дарек надорен. меҳнати мо барои шумо. раҳмат барои дастгириётон. мошини фурӯши навбати сайбаҳадорон ин аст мошини Opel Vectra аст ки свети вишинови свети сурх соли барои 6 1989 сола мегад соҳибшон, яъне ки бензин гашам ҳардаш кор мекарда. абъём мотораш 1.8 литр буда, 1.8 литр мега соҳибшон. коробкаш механика аст, мошин мега дар ҳолати хуби техника мега, хай камбудиша гуфтаги нест сайбаҳадори азиз. кадометон мехарем мо камбудиш ахлос мешавад, балоношам средни, диска, радой ҳамаш аз худашай. мошина мега бо нархи арзон мега мефурӯшем. 89 сол аст. нархаш 11000 сомоняки боз мегад муомила дорад, срочно мега сум дар кура. мошина фурӯш намудан. мошин дар шаҳри Душанбе бардо дар шаҳри пойтахт, яъне ки бо дигар маълумотша аз рақамои поём буда мегирен. фақат меҳнатои моро метавонед чо кунен, як дуна лайки бепола моро. ин намехоҳад меҳнат ки барои шумо, яъне ки барои мо. агар ки ба шумо ягон мошине ки ку бошад дар комментари нависед чи хеле мошин кадом сол, мо албатта ҷудо карда дар видео оянда пешкашон мекунем. фақат шумо лайк ва комментари кардана фаромӯш накунед.
ماشین فروشی نوبتی است و بعد اوپل استرا اف است که در کوزوفی خیچبک سالی برای 6996 سال است. بنزین گاز میگه هردش کار میکنه آبی موتورش یک 6 لیتر پلاستیک کاروبکاش میخانیکه ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی میگه یعنی که کامبودش گفتگی نیست بعد رو خای نمیجا پیش بالانش یعنی عقبش به کام طرف کور داشته خای بو ختون بینه 4 تا بالانه 60% میگه داره سالانش میگه توزه یعنی که خداوی رانوی کراسکا دیگه جوش سودا میگه خای کام طرف اونجا کور داشته نمیجاشه یعنی که اگه شپاکیلوفکا اگه کور میکنه خای بینه دوستان ختون خیلی معقول باشد یعنی که دیگه معلومات پورا با تلفن گفتگی صاحب شوم ماشین در شهر دوشنبه عین حال نرخش 20000 سوم که 96 سال است دیگه معلومات پورا تلفن کردی و سوداش هم در نزدیک کاپوت ماشین میشه یعنی که با تلفن سودا نمیکنه میگه صاحب شوم ماشین فروشی نوبتی است بعدون دایو نکسی است که نام خیلی سویت رادنویش است سالی برای 1995 سال است بنزین گاز میگه هردش کار میکنه آبی موتورش یک 6 لیتر پلاستیک کاروبکاش مکانیک است ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد ماشین میگه دو بالون پیش میگه پاچ میگه دو بالون عقبش میگه میونه است 4 تا دیسک میگه صاحبشون حجتش میگه بوچیدگی یعنی که حجت نداره بوچیدگی بعد عزیز التماس میگه بهوده زنگ نزنه بسیاری بعد ارزانه کامتر اگه ارزان میکنه میگه سروش نصب نکنه کامتر بسیار ارزان میشه یعنی که فقط آدمونی خریدار ده نرخش 11000 سوم که بعد یعنی که دیگه معلومات چه میگه یعنی که دیگه سوداش در نزدیک کاپوت ماشین میکنه میگه سروش میگه التماس بهوده زنگ نزنه در شهر دوشنبه قرار دارد بعد معلومات کدوم که میخره که سوم تل نالیش داشته باشه میتونه که دیگه معلوماتی پوراش از رقم پایان بدن گیریم بعد معلومات اگر شما می‌خواهید ماشین فروشی داشته باشید که خونه زمین کوارتر برای رکلام کردن در نمره ایمیل و واتساپ روی کنیم ما فروش در رکلام دادم میمونیم در ویدیو آینده ماشین فروشی نوبتی است بعد رو مرسدس که سال برای 1991 سال است بنزین گاز میگه هردش کار میکنه آبی موتورش میگه یک 8 لیتر آبی میگه کاروبکاش مکانیک است میگه ماشین میگه در حالت خوبی بهترین قرار دارد ماشین میگه 4 تا دیسک 4 تا بالون 60% سالن توزه رادنوی کراسکا ماگنیتوفون همه چیزای خودش میگه ماشین راست خودش گفتگی نیست ماشین میگه در حالت کره میگه نخدای بعد رو خیر دیگه معلومات چه میگه بعد که خالی ماشینو یعنی که در کامنتر خواهش کرده نه بعدش ما یعنی که اومده کردیم نرخ ماشین 24000 سوم که باز میگه معامله هم داره در نزدیک کاپوت ماشین سودا میکنیم برای آدمانی خریدار بهوده زنگ نزنن ماشین در شهر دوشنبه یعنی که پایتخت بردار نرخش 24000 سوم است معلومات دیگه معلومات از خودشون گیریم ماشین فروشی نوبتی است بعدون دایو نکسی است که سالی برای 1995 سال است بنزین گاز میگه هردش کار میکنه رادنوی کراسکا همه خیلی است آبی موتورش یک 5 لیتر پلاستیک کاروبکاش مکانیک است ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد ماشین 4 تا دیسک 4 تا بالون میونه سالنش هم نرمالیه ماگنیتوفون یعنی که خداوی هم یعنی که میونه سودا میگه صاحبشون سروش میگه با نرخ ارزان میفروشیم ماشین در شهر خوجند بوستانی عین حال قرار داد نرخش 8680 سوم که باز میگه تعمیر معامله میکنیم 8800 سوم یعنی که معاملهش در نزدیک کاپوت ماشین 95 سال است دایو نکسی بعد دوستانی که از شهر خوجند اگر که همین نزدیک باشن کدومی که اینجا رفته بینن معلومات ماشین خوبه میگه یعنی که در حالت کره یعنی که سوم در میگه ارزان میفروشه دیگه معلومات پراش از رقم پایان خودتون گیرید معلومات زنگ زنن دوستان اگر بازم تکرار شود اگر شما خیلی ماشین فروشی خونه زمین کوارتر مغازه گو مول چیزی که داشته باشین برای فروختن میتونید که پورای معلوماتش قطعی صورتای اورجینالش در نمره ایمیل و واتساپ روی کنیم و در ویدیو آینده فروش در رکلام می‌کنیم فقط شما لایک کنید لایک موندن گیرید و سیلکای ویدیو نواری ما رو در ایمیل واتساپ پادلیسا کنید رحمت برای دستگیرتون این بود 12 ماشین فروشی ما تا ویدیو آینده خدای نگهبان همه شما